Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Дар канал нафароне ки обуна нашудан ҳатман обуна мешавем. Лайк, комментарияро фаромӯш наметавонед дӯстон. Хоб айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ цирк рӯбарӯи цирк дӯстон дар раҳи шоҳроҳи Калон тарафи роҳи текстил дӯстон. Хоб дар ин навор дӯстон помещенияи фурӯшӣ аст барои магазин, ягон поликлиника, парикмахерский, ошхона, ягон чиз дигар. Ана ҳамин бинода ҷойгир аст дӯстон дар полуподвал 455 квадрат соколни этаж. ҳозир даромада ба навор мегирем дӯстон. бино ба моҳҳои наздик супорида мешавад дӯстон. аксарияти истиқоматкунандагони ҳамин бино ремонташро пурра анҷом кардаанд. ростаки ана ҳамин пеши бино аст дӯстон. помещенияи фурӯшӣ коробка ана ҳамин аст дӯстон. ростаки аз ин тараф тирезаҳояш, аз ин тараф ҳам тирезаҳояш, аз барам доми 16 ошёна дӯстон. хоб гуфтем ки полу подвал аст дӯстон. соколни этаж. Дар таи ин бино парковка аст. лифташ то парковкара меравад. инҷо ҳам лифт дорад. 10 то тирезаҳои гир ба гир, тирезаҳои калон аст дӯстон. баландии ин биное ки мебинем, баландии ин бино 3.30. «455 квадрат аст дӯстон. системаи канализатсия ҳама чи аст. 3 то роҳ дорад. аз бари бино ҳам роҳи галаниш дидем дӯстон, дар омадем. аз он тараф ҳам роҳ дорад. инҷо ростаки лифт мешавад дӯстон ба подъезд ба тарафи парковка. квадраташ дӯстон 750 доллари амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад. як боргар такрор мекунем ки помещенияи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ рӯбарӯи цирк дар роҳи шоҳроҳи Калон, доми 16 ошёна, 455 квадрат, 10 то тирезаи калон, соколни этаж, поёнаш подвал, болияш магазин мешавад дӯстон. баландияш 3.30. дар байни 1-2 моҳ мумкин бинора супоранд дӯстон. баъд гуфтем ки бисёри хонаҳо уже ремонташро анҷом кардаанд, уже зиндагиам мекунанд дӯстон. хоб $750 боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 919 56 56 25 918 89 80 82. дар ана ҳамин номерҳо ватсап ҳаст. маълумоти пуррара соҳиби мулк медиҳанд дӯстон. хоб раҳмати калон барои диққат.